Ман медонам, ки макони хушҳолӣ куҷост. Бо дӯстонатон ба ин ҷо биёед ва аз ин ҷо ғайри анвои ғизои лазиз, муносибати рафиқона ва муҳити созгор, ҳамчунин хотираҳои зеборо низ бо худ бигиред. Бурак, макони хушҳолиҳои шумо ва дӯстонатон. Бо рақами кӯтоҳи 9494 фармоиш бидиҳед. Тавре ки мебинед, ман дар даст имрӯз гитор дорам, аммо наменавозам. Рости гап, наметавонам навохта, вале инсоне ҳаст, ки менавозад ин гиторро. Имрӯз мо шумо кайф мекунем, аз рӯзҳои рафта ёдоварӣ мекунем. Қабл аз он ки меҳмони барномаро муаррифӣ бикунам, мехоҳам миннатдории худро ба ҳамаи тамошобинҳо, ба муҳоҷирони меҳнатӣ, бародарҳои азизу қандам баён кунам. Хайр, акнун ин лаҳза меҳмонро муаррифӣ мекунам. Меҳмони мо бародарзодаи шодравон Баҳром Ғафурӣ, Билол Ғафурӣ. Билолҷон, салом алейкум. Ташаккури зиёд, устоди азиз. Сараввал салому дуруди худро ба кулли тамошобинони канали шумо мерасонам ва ташаккур, ки шумо маро ба барнома даъват кардед. Зинда бошед, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Беҳтараш гиторро ба дасти соҳибаш месупорам. Ташаккури зиёд. Браво! Ман мутмаинам, ки бисёриҳо ҳоло мехоҳанд садои зебои шуморо бишнаванд. Сар мекунем аз ягон чиз. Қабл аз он ки чақчақ шурӯъ шавад, як тарона мехонем, баъд шурӯъ мекунем суҳбатро. Як суруд аз эҷодиёти худам месароям сараввал ва баъдан дар бораи суруд баъд ҳарф мезанем. Яъне аз эҷодиёти худам гуфта, чиро дар назар доред? Оҳангаш аз худатон аст? Оҳангу шеъраш аз худатон? Оҳангу шеър менависед? Бале. Ба ба! Азизи маниву кам-кам дилозорӣ, табиби маниву худакат беморӣ, манам девонаи чашми хумора, куҷоӣ, куҷоӣ? Азизи маниву кам-кам дилозорӣ, табиби маниву худакат беморӣ, манам девонаи чашми хуморат, куҷоӣ, куҷоӣ? Ёр, ёр, ёри ман, дилбару дилдори ман, шабу ману ёди ман, вой Фараҳноз. Ёр, ёр, ёри ман, дилбару дилдори ман, шабу ману ёди ман, вой Фараҳноз, ёр Фараҳноз. Офарин! Ин таронаи Фараҳноз буданд. Бале. Ин тарона ихлосмандони зиёде пайдо кард дар фазои Ютуб. Ба қадри имкон. Ёдам ҳаст, дар шабакаи Асик Про, ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, дуруд, Асик Про, ин таронаро нашр карданд. Ва чӣ моҷаро сар зад, ки тарона яку якбора гум шуд аз шабакаи Асик Про? Рости гап, ин суруд ба тарзи клип баромадагӣ буд, таи 600-700 ҳазор рафтагӣ буд. Баъд дар як тӯй ман ин сурудро хондам ва Асик Про ин сурудро партофт дар канали худ. Як якбора таи 1 миллион рафт, аз клип гузашт. Ва дар болои ҳамун видео сурати ман камтарак безеб буд, рости гап. Ҳамун акси ороишии навор. Ман Асик Про занг задам, гуфтам, акси ман камтар безебтар аст, ҳамонро мешавад, ки камтар алиш кунем? Майлиш гуфту, не ки накард. Баъд аз ман як ҳафта, 2 ҳафта боз занг задам, гуфтам, ака, ҳамира шава алиш кунем? Хай, гуфт, алиш мекунем, сурата рӯй ку. Дига сараш вайрон шид. Баъдан ман сурата рӯй кардам, гирифта иваз карду. Баъд ман дубора боз навистам, ки ин безеб монда, ирят буд, дига хел. Баъд аз ман як ду рӯз, 3 рӯз гузашт, ман даромадам, гуфтам, мебинам, ки суратро иваз кардааст ё не. Мебинам, видеоро полный удалить кардааст. Як дигар гуфтам, хай, удалить кардам, удалить хубтар аст. Яъне мақсади шумо ҳамин буд, ки видеоро бардорад аз шабака? Асосан мақсад ҳамин буд, агар амиқтар, чуқуртар фурӯ равем? Ин плюси ман мебуд. Вақте ки суруди ман та 1 миллион аз тӯи маърака гирифта аз каналаш бардошт ва дар асаби ин вақте ман бозӣ кардам, ин хост, ки дар асаби ман бозӣ кунад. Мюзик видеои шумо чӣ қадар мавриди тамошо қарор гирифтааст? Таи 700 ҳазор. Таи 700 ҳазор. Яъне ҳанӯз то дараҷаи шабакаи Асикпро нарафт. Агар мо Асикпро Асикпро мегӯем, номи ҳамон соҳиби Асикпроро намегиред? Бале, 100% акай Осомиддин ин бародари мо аст. Мо дар чанд тӯи маъракобо рӯпарӯ задем баъди ин ҳолат ва мо аз рӯи як видео рафтуомади худро ҳеҷ вақт канда намекунем. Бародари мо аст, зинда боши, акаҷони ман. Хайр, акнун мехоҳам роҷеъ ба рӯзгори хешу пайвандон, азизон ҳарф бизанем, ки баъди рафтани Баҳром, баъди даргузашти Баҳромҷон чӣ ҳолу ҳаво аҳли хонаводаро фарогир аст? Рости гап, устод, ҳамон рӯзову ҳамон вақтҳо дар ёди ман мезанад, як ҳиссиёте ба ман фаро мегирад, ки ман ҳамин ҳодиса, ки вақте ки ба мо сар зад, баъд аз як моҳ, 2 моҳ тамоми узви хонаводаи мо, яъне ки пол шикаста буданд, яъне ки ҳама аз дунё дил монда. Вақте ман ба хонаи бобом бибим ворид мешудам, падару модари раҳматӣ, ман пеш сарояндагӣ мекардам, вале вақте ки хурд будам, ҳамроҳи акай Баҳромҷон раҳматӣ вақте мегаштем тӯй ба тӯй, он қадар яъне ки кӯшиш намекардам барои ҳунари худро барои мардум пешниҳод кардан. Баъдан бобоям ҳамин хел ба як қанати шикаста ба ман мегуфт, ки чаро ту суруд намесароӣ, дили маро, дили бибиятро, дили хонаводаро ту камтарак гар намекунӣ. Рости гап, дигар намехостам, ки санъатро давом диҳам. Ва ба ман вақте ки бобоям ин гапро гуфт, ба ман боз як дубора илҳом пайдо шуд. Ман рафта як сурудро ба номи акай Баҳромҷон нависта кардам. Чизе ки ман дар ҳамон хона, ҳамон рӯзи мотам, ки дар хонаи мо буд, чизе ки ман дида будам, рӯи варақ овардам, онро навистам, оҳанг бастам. Вақте ки ман инро хондам, ҳамон рӯзе ки ман ин клипро карда баровардам, дар хонаи мо ҳам як хурсандӣ буд, ҳам ҳама гирён буд, ҳам шодӣ буд, ҳам ғам. Бале, барои ки видеоклип дар бораи раҳматӣ ки буд, ҳама тамошо баровар гиря мекардам. Баъзеҳо айдар мебаромаданд, телефонро гузошта мебаромаданд, мерафтанд. Як рӯзи ҳеҷ тасаввур накарданист. Мешавад як пора ин таронаро? Мешавад, бале. Дар марги ту эй акаи ҷонам ҷигарам сӯхт, аз нохуни поям ба худо то ба сарам сӯхт. Дар гиряи зорӣ падарам зор гиристам, дар гиряи ман Юсуфҷони ҷигарат сӯхт. Дар гиряи ман Юсуфҷони ҷигарат сӯхт. Сӯзем барои ту, созем суроғи ту, хомӯш хонамон бе овози ту, хомӯш кулбамон бе овози ту. Билолҷон, ин таронаро шумо дар пеши бобоятон, яъне падари Баҳромҷон сурудед? Бале, бале. Онҳо баъд аз гирияе ки карданд чанд муддат ва ба ман дуо доданд, ки ту ҳунарро пеш мебарӣ, ва ман дуои он касонро гирифтам ва ба қадри имкон пеш бурда истодам. Кадом таронаҳои Баҳромро бештар бобо дӯст медошт? Бобом, яъне падараш? Падараш ҳамаи сурудҳоша дӯст медорад. Бештар? Рости гап, сурудҳои охир вақтошам бисёр, суруди Гулиҷон, Гуландом, сурудҳои бо пеш, ва он вақтҳо ман хурд будам, вале ҳам баъд як рӯз пеш аз раҳматӣ зинда будан, баъд маро як рӯз ҷеғ заду, ман ҳамин тӯи маъракаҳо камкам мехондам, вале хурд будам он вақт. Баъд гуфт: Баҳром сину соли ту буд, ба ман як насиҳаташ кардам, ки ҳамин як албом суруд накуну, ҳамун даводави як албома дар сари як суруд меҳнат кун, ва ин насиҳатро ман ба ту ҳам мекунам, мегуфт. Ва ман ҳам рости гап, вақте ки ин суханҳоро ба ман мегӯяд, ман як қувва мегирам ва ба пеш ҳаракат мекунам. Фарзандони Баҳром чӣ ҳол доранд? Фарзандони акай Баҳромҷон якташ дар Россия кору фаъолият мекунад, дигаре дар Тоҷикистон, ҳама аз дунболи зиндагии худ. Ануш ва Эҳсон зан гирифтанд? Бале. Фарзанддор шуданд? Бале. Ҳардуш? Бале, бале. Писар, духтар? Якташ писар, якташ духтар. Эй, рӯҳи Баҳромҷон шод, Баҳром бобо шуд. Куҷо буд ки ин рӯзо Турбаташ рӯшан бошад. Ба ҳар ҳол, арвоҳаш ҳарфҳои моро мешунавад ва ба муносибати бобо шудан ман рӯҳи Баҳромро табрик мегӯям. Шумо ҳам агар зан бигиреду фарзанддор шавед, фарзанди шумо ҳам набираи Баҳром аст. Бале. Чунки шумо писари бародари калонии Баҳрома. Бале. Анвар падари шумо не? Не. Амакатон? Бале. Падари шумо чӣ ном дорад? Музаффар. Музаффар аз аҳли санъат аст? Бале, падари ман институт санъат, шӯъбаи режиссёр тамом кардааст. Ва ҳоло дар Тарона месарояд? Не, режиссёр тамом. Коргардон. Бале. Чӣ кор мекунад? Айни ҳол тиҷорат. Падари ман ҳам тиҷорат мекард, ҳам дунболи акай Баҳромҷон буд ва оҳиста оҳиста ба ҳамроҳи бародарон, бо қувваи ҳамдигар, яъне ки акай Баҳромҷон ба мардум шинохта шуд. Шумо гуфтед, ки ҳамроҳи Баҳром ба тӯю хурсандиҳои мардум мерафтед. Бале. Вале чаро дар ягон телевизион, дар ягон ҷо баромад намекардед ё хеле хурдсол будед? Хурдсол будам, рости гап. Баъд ман намехостам, ки акай Баҳромҷон ҳама вақт мегуфт, ки ту систӣ, ту кор намекунӣ, мегуфтам. Вақте ки ман қатъи он кас мегаштам, ҳамин тӯй даромада баровард, ҳамин пеши дарвоза то ҷое ки бо он кас бояд бисароянд, хеле пояндозу қолину курпача, ман баъд баробар ҳамин хурсандӣ карда медаромадам. Рости гап, ба ман на санъат, дига ҳамин ба мегуфт, ки кор кун, меҳнат кун, ин дунё меҳнат. Баъд вақте ки он кас гузаштанд, баъд фаҳмидам, ки бояд одамизод худ кор кунад, меҳнат кунад. Ва худаш мегуфт, ки то инсон меҳнат накунад, заҳмат накашад, ҳеҷ вақт намерасад ба мақсад. Билол, чанд солаед шумо? 20. 20, ҳамагӣ 20. Ин кӯдаки дурӯза маро девона кард бо ин овози бисёр ширинаш. Ташаккури зиёд. Аҷаб, шумо аз чанд солагӣ бо Баҳром тӯйгардӣ мекардед? Аз вақте ки худамро шинохтам. Ман, рости гап, хурдам, аксҳо ҳаст дар маҳаллаи мо. Вақте ки мегуфтам Баҳром Ғафуриёф аст, ман пешакӣ тайёр мешудам, пешонида мерафтам. Ҳамин ки сар мешуд, ҷои базм мешуд, рақсбозӣ, ман мерафтам, микрофон ай дасташ мегирифтам. Суратҳо, аксҳо ҳамаш ҳаст. Яъне бо ҳам мехондед? Бале. Баъд ман хурд будам, рости гап, синфи панҷ будам, гурехтам ба як барнома буд, барномаи Овози тиллоӣ, гурехта рафтам. Вақте ки ман онҷа нотайёрӣ рафтам, кӯдаки синфи панҷ, нотайёрӣ рафтам, як суруда хондам. Баъд дар телевизор дидан, падару модарам маро ҷанг кард: чаро ту бетайёрӣ рафтӣ, нопурсида рафтӣ? Баъд амакам занг заду сини падару модарам гуфт, ки ин як чизе ҳаст, ки ояндаи инро нишон дода истодааст, ки чӣ хел ин бача пагат меҳнат мекунад. Ин агар намерафт, ман мегуфтам, ки ин ҳечи намешавад. Ин барои уҷа рафтан хеле дар ин синни сол қувват. Ҷасорат дар кор. Бале, ки бири дар уҷа баромад кунӣ. Ва ман аку, рости гап, дигар чӣ тасаввур мекардам бо акай Баҳромҷон, ки ман дигар хел ҳофиз мешавам. Яъне нақшаҳо буданд? Бале. Чӣ нақша буд? Нақша будам, ки ман камтар калон шавам, баъд сурудхониро бо акай Баҳромҷон сар мекунам, вале орзуҳо ба хок рафт. Вале шумо метавонед имрӯз кори Баҳромро идома диҳед. Мухлисонаш дар тамоми гӯшаву канори дунё метавонанд таронаҳои Баҳромро зинда нигаҳ бидоранд. Ва чун дар бораи зинда нигаҳ доштани таронаҳои Баҳром ҳарф задем, шумо медонед, ки дар Афғонистон низ чандин сарояндаҳо сурудҳои Баҳромҷонро то ҳанӯз месароянд? Бале, бале, медонам, суруди Мақбула, Мақбуларо хондааст. Бале, яъне форсзабонҳо куллан дар ҳар куҷои дунё ки мебинем, гоҳ-гоҳе аз таронаҳои Баҳромҷон месароянд. Бале, барои чӣ ки ҳунарманди беҳтарин буд, оҳангсози беҳтарин буд. Масалан, шумо чӣ гуна қабул мекунед ҳаминро? Рости гап, ман мехоҳам аввал фикри шахсии худро баён кунам. Фикри шахсии ман: ман, рости гап, Аҳмад Зоҳирро, устод Аҳмад Зоҳирро ман ягон бор надидам, яъне ки чанд сол шуд онҳо, ман суруди онро аз худи ӯ гӯш накардам. Баъд вақте ки аз Аз сарояндаҳои аз сабту наворҳо, аз сарояндаҳои ҳозира вақте ман гӯш мекунам ва баъдан кофтуков мекунам, ин суруди беҳтар кӣ бошад? Ин ман гӯш мекунам, ки аз Аҳмад Зоҳир, во, инро Аҳмад Зоҳир хондааст. То ҳозир овозаи Аҳмад Зоҳир барои чӣ намемирад? Барои чӣ ки сурудро бозхонӣ мекунад. Фахри узви хонаводаи Аҳмад Зоҳир аст, барои чӣ ки Аҳмад Зоҳир худ нест. Хонаводаи шумо чӣ дар баробари, масалан, бозхонӣ кардани таронаҳои Баҳром аз тарафи ин ё он сароянда чӣ вокуниш нишон медиҳанд? Ҳеҷ кас. Яъне шахсан шумо, аввал савол ба худи шумо, шумо муқобил ҳастед? Не. Яъне тараф доред, ки таронаҳои Баҳромро мухлисонаш, пайравонаш бисароянд? Бале, барои чӣ ки сабаби ин он аст, ки ман вақте ки ҳамун суруда мехонам, як кас мегӯянд, суруди Баҳром Ғафурия, ба ҳеҷ кас аз Баҳром Ғафурӣ сурудашро болотар наметавонад хонда. Ҳеҷ ман зид нестам. Касе ки агар аз ман пурсанд, касе ки мехоҳад, ба ман агар ба тарзи хуб бисарояд, ман ӯро, яъне ки, браво мегӯям. Аммо мавқеи хонавода чӣ? Чӣ гапҳо мешавад дар Аввал мегӯянд, чад қадар монанд кадай, мисол, нашида, хай, бояд охир дар бо хулоса мебуроранд, ки хай, пайрави мактаби Баҳром Ғафурӣ аст, ин беҳтар аст, бошад, хуб аст ин. Яъне дар охир қаноат мекунанд? Бале. Аслан як ҷавон ҳоло тарона месарояд, исмаш Насим аст, Насими Шарифзод. Дар яке аз барномаҳои ногуфтаҳо омада буд ва чанд таронаи Баҳромро низ замзама кард. Ба назари шумо, чӣ гуна месарояд? Рости гап, дар барномаи шумо он касро дидам. Ҳама барномаи шуморо ман тамошо мекунам ва як тембри овози акай Баҳрома дорад, вале на 100%, барои чӣ ки фарқ мекунад, як 50% фарқ мекунад, лекин тембри овози акай Баҳрома дорад. Билол, биёед, ягон тарона замзама мекунем. Мо дар бораи Аҳмад Зоҳир ҳарф задем. Ман ёдам ҳаст, як таронаи Аҳмад Зоҳирро шумо ба ман фиристода будед. Бале, бале, фиристода будед. Ман ин таронаро то ҳанӯз рӯзе се ё чаҳор бор гӯш мекунам бо овози ҳамин Билол. Акнун бинед, ки ин бачаи 20сола, ин кӯдаки 20сола чӣ гуна таронаи Аҳмад Зоҳирро ширин месарояд. Устод, 20сола бошам, рости хиёл мекунам, 40сола ҳастам. Ташаккури зиёд. Ҳанӯз бар лаби ман, ҳанӯз бар лаби ман, ҳанӯз бар лаби ман, ҳанӯз бар лаби ман ҷои бӯсаҳои ту аст, ҷои бӯсаҳои ту аст, ҷои бӯсаҳо. Ташаккур барои ин таронаи зебо. Яъне Аҳмад Зоҳирро шумо меписандед? Бале. Насли шумо он қадар Аҳмад Зоҳиршинос нест. Медонам, аҳмадшинос. Ман барои шинохтани он гӯш намекунам, барои як кайфият гӯш мекунам суруди он касро. Ман просто ҳаловат мебарам аз суруди он кас. Падарам бисёр ба ман мегӯяд, ки Аҳмад Зоҳирро бисёртар гӯш кун, барои чӣ ки як мактаби худро пайдо мекунӣ, барои чӣ ки Аҳмад Зоҳир як мактаби калон дорад, ба мисли акай Баҳромҷон, ки на. Яъне падар шуморо маҷбур мекунад, ки Маҷбур мекард. Он вақт ман намефаҳмидам ҳунари Аҳмад Зоҳирро. Баъдан оҳиста оҳиста худам рӯ овардам ба мактаби Аҳмад Зоҳир. Агар падар маҷбур намекард, шумо ба таронаҳои кӣ рӯ меовардед? Маҷбур намекард, мумкин буд ягон таронаҳои нимколае, ки дар аз байн мерафтагӣ, мумкин ром меовардам, барои чӣ ки Нимкола яъне чӣ тавр нимкола? Хай, сурудое ҳастанд, ки мисол, мебуроянд байни мардумам, баъди як сол нест мешаванд. Нест мешаванд, барои чӣ ки бисёр содаанд, барои ҳамин. Чаро нест мешаванд? Сабабаш дар чист? Масалан, шумо бо мусиқӣ сару кор доред, шояд бидонед. Барои чӣ ки сухани баланд нест, оҳанги аз ягон худ эҷод мекунад ва сухани ҳамихе нависта мекунад. Сарсарӣ. Сарсарӣ ки ҳаст, як ба дили мардум, мардуми тоҷик, ин акай Баҳромҷон як гап доштанд, ки мардум бисёртар ҳофизи навро тез қабул мекунад. ҳофизе ки нав мебарояд, зуд қабул мекунад ва зуд фаромӯш мекунад. Барои истодагӣ кардан, барои чанд сол дар санъат истодан бояд сухани баланд. Мардум бисёр чиза, кадом суруде ки аз тоҷикҳо ҳоло дар топ бошад, шеърашро ки нависта кардааст? Орзу Исоев устод. Ва ҳоло ман рӯпарӯи шумо камтар дар ҳаяҷон ҳастам. Ростига, ман дар дигар барномаҳо бе ягон вай гап мезанам. Не, акнун шумо бояд одат кунед, аввалин бор нест, ки мо суҳбат мекунем. Ман мехоҳам нуқтаи назари шуморо нисбати таронаҳои мардумӣ бифаҳмам. Таронаҳои мардумӣ бештар дар тӯю сур, хурсандиҳо алоқамандони зиёд доранд. Ба таронаҳои мардумӣ чӣ гуна муносибат мекунед шумо? Дар байни мехоҳам, ки дар байни ин сурудҳо сурудҳои тӯёнаи худро оҳиста оҳиста ворид намоям ба наздикӣ. Мешавад, ки як порчаашро замзама бикунед? Бале. Биёед, агар ҳамовозӣ лозим бошад, ман кам кам ҳамовозӣ мекунам. Ин ёра ки бевафорамонаш биравад, пурғам дили пурҷафорамонаш биравад, чашмаш ба маву дилаш ба ҷои дигарай, чашмаш ба маву дилаш ба ҷои дигарай, ҳар ҷо ки дилаш мехоҳамонаш биравад, ҳар ҷо ки дилаш мехоҳамонаш биравад. Ман ҳамин таронаро дар куҷое шунидам? Айнан ҳамин ҷош, ҳамин ҷош, масалан, ин ёра ки бевафора монуш бирава, пурғамтиву пурҷафора монуш бирава, ба фикрам, Зулайхо хондааст. Зулайхо хондааст ва бо ман мехонам. Ба назарам, ман ҳам дақиқ намедонам, аммо бо сабки хайрандешӣ шабоҳат дорад. Агар аз устод Хайрандеш бошад, устод Хайрандеш аз худамон аст. Яъне чизе намегӯяд? Не, бале, барои чи ки як суруд маро дар бораи раҳмати акай Баҳромҷон навишта карда дода буд, ки инро замзама кун. Рости гап, вақте ман ин сурудро хондам, вақте ки бисёр хонаводаи мо ин сурудро медиданд, мотам мегирифтанд, ман нахостам дубора боз дар бораи акай Баҳромҷон бихонам ва ҳоло дар оянда ният дорам, ки шеъри ҳамон устодро ман мехонам. Дар 20-солагӣ чаро мӯи саратонро дона дона сафед кардед? Мисли мӯи сарам. Воқеан, пеш аз он ки шумо таронаи Аҳмад Зоҳирро бисароед, гуфтед, ман гуфтам, ки кӯдаки 20-сола, шумо гуфтед, ки 20-солаву, аммо дарунам пир аст, яъне дарунам мисли 40-сола аст. Чаро? Аз аввал ҳам доирае, ки ман мегаштам, ҳама калонсолон буданд. Бо ҳамроҳи акай Баҳромҷон ки мегаштам, чӣ хеле ки онҳо рафтор мекарданд, кӯшиш мекардам, ки ҳамун характер, ҳамун рафторро бикунам. Вақте ки бо ҳамсолои худам ҳамсӯҳбат мешудам, дар назарам мегӯм, синфи панҷум, шашум метофтанд. Рости гап, намехостам дар бари онҳо бишинам ва зуд мехостам, ки ба назди калонсолон равам. Шумо оиладор нестед? Не. Нақша надоред? Дорам. Чӣ гуна аст нақшаи шумо? Аввал дар 2 солаи охир мехоҳам тӯли як албом суруд барорам ва баъдан Не, мо дар бораи корҳои эҷодӣ ҳарф намезанем, дар бораи нақшаи оиладоршавӣ. Яъне нақша худ ба худ пайдо намешавад? Муваффақ шавам, баъд мехоҳам, ки баъд рӯ ба оиладорӣ мекунам. Шумо гуфтед, ки дар масъалаи оиладоршавӣ аллакай нақша доред ва нақша худ ба худ дар ҷои холӣ пайдо намешавад. Сабаби пайдо шудани нақша шояд ягон духтари зебо бошад. Чӣ? Ҳоло не. Чӣ ҳоло не? Ҳоли фикрӣ. Ва ин нақша чӣ тавр пайдо шуд, агар духтар пайдо нашуда? Дар ҳама ҳаст, ки мехоҳад оиладор шавад, соҳиби фарзанд дор шавад. Яъне мехоҳам, ҳоло ба ин мавзӯъ рӯ наовардам. Бибиам ҳоло ба ман як касро пешниҳод карда истодааст, барои ки Бибиҳо бисёр доно ва оқиланд. Бибии ман беҳтарин аст. Бибиҷони ман, салом. Ва аз хурдӣ маро дасти маро гирифт, ба мактаби мусиқӣ бурдааст ва то ҳол аз эҷодиёти манам бибиам мепурсад, ки дар як тӯй суруди қадима озуни расо дорем ё мехонам ва баъд мегӯяд, ки дар дарунаш ту бигӯ, дил ба Худо дорӣ, ҳамин гапа бигӯ. Вақте номи Худованд, номи бо ёди Парвардигорӣ, Худованд ҳамеша туро нигаҳбон аст аз чашму офату. Баъд бибин, бисёр шӯхайда. Баъд мегуфт, ки вақте таҳорат кардан мерафтам, таҳорат кардистам, ба ҷои инсон мешавад, ки Ба ҷои вай гуфтам қадима мерасонда. Рост дигар пеш вақто ба доира ки камкам дар хона ҳофизӣ мекардем, баъдан ама дар хона механдем, баъд мегӯяд хез якма бирам намоз ба бухонам, бод гунаҳгор нашавам. Ба гапу бисёр шӯханд. Лекин ин ҳодиса шудагӣ аст воқеан. Бармегардем ба бозёфти бибӣ. Бозёфти бибӣ ки аст дар масъалаи издивоҷ? Бозёфти бибӣ намедонам, принсесса аст. Беҳуда он кас ба ман пешниҳод намекунад, ба фикрам. Ол дида мебароем. Бибӣ аллакай пешниҳод кард? Бале. Сураташро нишон дод? Сураташро нишон надодааст ва мегӯяд ки рафта. Чӣ гуфт? Рафта фалон ҷо, фалон адрес рафта як бор бин. Васфу ситоиш кард? Бале. Гуфт ки зебост? Гуфт зебост. Ман ҳеҷ вақт ба ту як безебро намедиҳам, гуфт. То ҳанӯз шумо надидед? Бояд бинам. Мехоҳед бинед? Бале. Бидуни ишқ яъне? Ё ин ки ишқ умедворед ки пайдо мешавад? Намехоҳам ки нағз дида бигирам. Чаро? Барои ки вақте ки ба фикри шахсӣ ман нағз дида мегирӣ, фақат бояд аз ҳама чӣ қафо мемонию дунболи. Ман мехоҳам ки чаро ба чунин хулоса омадед шумо? Ягон бор ошиқ шудед? Не, ошиқ дар санъат шудам. Не, ошиқ нашуда чаро чунин хулосабардорӣ кардед? Ман аз дигаро хулоса баровардагӣ. Аз дигаро яъне аз ки? Аз чандин сарояндагон. Масалан ҳаёти ки? Номи шартӣ мегузорем. Ҳаёти масалан Турақул. Мисол. Турақул пешравӣ мекард, аз вақте ки нағздаи худро пайдо кард, дигар ба қафо зад. Рости гап, барои ман намехоҳам мисли Турақул бошам. Ва ин Турақул аз шиносҳои шумост? Бале, аз шиносҳои мост. Ва чаро шумо фикр кардед ки дар мисоли Турақул ҳама метавонанд ҳангоми ошиқ шудан ба нокомӣ рӯбарӯ шаванд? Ба ман рости гап, ё ин ки Турақул яке аз онҳо аст ва шумо чанд мисол доред? Ба ман бисёре аз продюсерон ё ки бахусус акаи Диловар, Диловари Мизроб, ба ман бисёр насиҳат мекарданд ки вақте ки ҳамин роҳда рафтӣ, ту бидон ки қафо мезанӣ, пеш намерӣ. Ва ман суханони ҳамонро ҳеҷ вақт аз сарам намебарорам ва кӯшиш мекунам ки дар ҳамин дом наафтам. Яъне намехоҳед ошиқ шавед? Рости гап, акн ин ошиқӣ намепурсад, аз худат намепурсад ки ту ошиқ мехоҳӣ, намехоҳӣ. Яъне ишқ ки омад намегӯяд бачае ки ҳастӣ, аз кадом маҳалла ҳастӣ, ранги пӯстат чӣ гуна аст? Бале, бале. Хай кул наомада ку биё. Аҷоиб, аҷоиб. Дар хусуси корҳои эҷодӣ акнун мехоҳам ҳарф бизанем. Субҳ мехезам, ба консерваторияи миллӣ меравам, барои рӯ ба дарс меорам ва баъдан баъд аз ӯ аз пайи эҷодиёт. Рости гап, ман ҷуръат намекардам ки шеърҳоямро ба шумо фиристонам, оҳангҳои бешеърро худам навишта мекардам ва аз пагоҳ ман дар саҳифаи шумо фақат оҳанг мефиристам. Бо шоҳидии тамоми тамошобинон ва мухлисон. Бале, шумо ин корро бояд барвақт мекардед. Ҷуръат надоштам, рости гап. Суҳбатро мехоҳам бо ягон таронаи шумо ба анҷом бирасонем. Чӣ гуфтед? Малаш. Кадом таронаро месароед? Чизе ки шумо гӯед месароям. Ай раҳмат, ягон хонем? Бале, хеле хуб мешавад дар ниҳоят агар Баҳромҷонро боз як бори дигар ёд кунем. Арвоҳаш шод, турбаташ рӯшан, охираташ обод ва аз миёни таронаҳояш таронаи дӯстдоштаи худатонро бисароед. Суруде ки охир вақтҳо месароед худи он кас, суруди Гулиҷон аст. Мехоҳам сурудро барои кулли мухлисони канали шумо ва кулли мухлисони акаи Баҳромҷон пешниҳод кунам. Имшаб миём ба диданат, Гулиҷон, хумориам аз надиданат, Гулиҷон. Ҳар ҷо мери суроғатро мегирам, агар мехоҳӣ барои ту мемирам. Ҳар ҷо мери суроғатро мегирам, Агар мехоҳӣ, барои ту мемирам. Дил, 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 ҷонакум, дил, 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 ҷонакум, дил, дил, дил. Чӣ хубу дилписанди нозанинам, ту беҳтарини мани нозанинам. Шодам аз он рӯзо, ки бо ту ҳастам, ҳадяи аз худои нозанинам, ҳадяи аз худои нозанинам. Имшаб миём ба диданат, гулиҷон, хумориям аз надиданат, гулиҷон. Ҳар ҷо мери, суроғатро мегирам. Агар мехоҳӣ, барои ту мемирам. Ҳар ҷо мери, суроғатро мегирам. Агар мехоҳӣ, барои ту мемирам. Аҳсан! Мехоҳам, ки ҳамеша муваффақ бошед. Рафиқони меҳрубони ман, ёдатон наравад, ҳатман дар зери ин барнома шарҳ бинависед нисбати садои Билол, нисбати худи Билол. Ману Билол ҳатман мехонем. Бале. Мехонем. Бале. Бинависед, назари худро баён кунед. Худоҳофизӣ мекунем то барномаҳои баъдӣ. Муваффақу дастболо бошед шумо низ.